имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳеҷ як ятим аз лутфу меҳрубониҳои падаронаи пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бенасиб намонда, онҳо ҳамеша таҳти ҳимояи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд. ин аст ки ятимон ҳаргиз худро якаву танҳо ҳис намекунанд ва бовар доранд ки дар фазои сулҳу оромӣ бо истифода аз шароиту имкониятҳои фаррохи илмомӯзӣ таҳсил намуда, бо маърифати баланди инсонӣ баҳри ояндаи дурахшони ватан хизмат хоҳанд намуд. шумо бепадару модар нестед. падару модари шумо роҳбари давлат, давлат ва ҳукумат. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доимо таъкид медоранд ки дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирии табақаи ниёзманд аз ҷумла ятимону бепарасторон, нафарони имконияташон маҳдуд ва дигар шахсони ба онҳо баробар мавқеи меҳварӣ доранд. ба таъкиди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳадафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо ба самти фароҳам овардани зиндагии шоиста ба мардум равона гардидааст ва дар ин қатор дастгирии табақаи ниёзманд аз қабили ятимону бепарасторон ва нафарони имконияташон маҳдуд аввалият дорад. ин аст ки дар партави ҳидояту ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати ятимон мақомотҳои иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорону нафарони саховатпеша корҳои хайру эҳсонкорӣ ба анҷом мерасонанд. дасти ёрӣ дароз кардан ба нафарони ниёзманд аз беҳтарин хислатҳои инсонӣ маҳсуб ёфта, ин амалро дар вилояти Хатлон чун анъанаи некӯи ниёгон шахсони саховатпеша ва хайрхоҳ пайваста анҷом медиҳанд. тамошобинони гиромӣ, айни ҳол мо дар ноҳияи Данғара қарор дорем ва инак бо ташаббус ба дастгириҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон як гурӯҳ ятимони кулли вилоятро ба ноҳияи Варзоб ба истироҳатгоҳи Сафеддара хуб сафарбар карда истодаанд. айни ҳол хуб мо шурӯъ мекунем сафарро аз ноҳияи Данғара ба самти ноҳияи Варзоб ва мавзеи истироҳати Сафеддара. бо дастгирии раиси вилояти Хатлон муҳтарам Қурбон Ҳакимзода ва ибтикори шуъбаи рушди сайёҳии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон як гурӯҳ ятимони кулли вилояти Хатлон барои сайёҳат ва истироҳат ба мавзеи сайёҳии Сафеддара сафарбар гардиданд. сафари кӯдакони ятим дар ҳавои суруду мусиқии хотирмон ва дилхушкунанда оғоз гардид. дар рафти сафар ятимон бо тамошои мавзеъҳои зебову кӯҳҳои осмонбӯс ва манзараҳои нотакрори диёрамон болида хотир гаштаву як ҷаҳон ғизои маънавӣ бардоштанд. خاکی درت بوسیده‌ام عزیزم وای دستی شرابی نازنین عزیزم جان جان شیر آب میبرم بیا بیا به تو دلگیرم شیبا پیشم یاری دلینم بگو بگو جان شیرینم چی میشود به تو تدبیرم بگو بگو جان شیرینم چی میشود به تو تدبیرم. ва инак пас аз чанде гурӯҳи сайёҳӣ мо ба мавзеи сайёҳӣ ва истироҳати Сафеддара расид. гурӯҳи кӯдакон аз дидани ин манзараи нуқрафому дилкушо, сайру гашти одамони зиёд ва сайёҳони хориҷӣ ба ваҷ омада хурсандии онҳоро ҳадду канор набуд. тамошобинони гироми, айни ҳол мо дар мавзеи сайёҳатӣ ва истироҳатии Сафеддара қарор дорем. чуноне ки пештар ба шумо гуфта будем, бо дастгирии шуъбаи рушди сайёҳии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, маҳз бо дастгирии раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода, як гурӯҳ ятимон аз вилояти Хатлон ба ин мавзеи дилфиреб ва ин мавзеи бисёр ҳам гуворо барои сайру сайёҳат, яъне сафарбар шуда буданд. айни ҳол мо дар ин мавзеъ қарор дорем ва худ оғоз менамоем сайру сайёҳати худро аз ин мавзеи бисёр ҳам дилфиреб. сайёҳати мо аз тамошои ин мавзеи бисёр ҳам зебову дилхушкунанда ва аксгирии хотиравӣ оғоз гардид.
сипас гурӯҳе аз онҳо ба ҳаракати рӯи ях ва гурӯҳи дигар бошад ба барфбозӣ пардохтанд. ҳамчунин дар канори дигари ин мавзеъ ки хоначаҳои бозии ҳаргуна мавҷуд буд, гурӯҳи сайёҳони мо низ аз онҳо истифода бурданд. ҳамин тариқ гурӯҳи сайёҳони наврас гирди гулхан ҷамъ шудаву бо ҳамдигар суҳбати дӯстона оростанд. дар вақти наворбардорӣ мо аён гардид ки онҳо асло худро танҳо эҳсос накардаву шукрона аз ин давлату миллат ва шукрона аз чунин сарвари ғамхору меҳрубон мекунанд. сипас онҳо сайёҳати худро дар дигар гӯшаи ин мавзеи дилоро шурӯъ намуданд ва аз боло ба пуррагӣ тамоми мавзеи Сафедараро тамошо намуданд. зарраи хоки ватанам ганҷу тиллост, як қатраи оби ватанам аз ҳама болост. ношукрӣ намесозам миёни мардум, ман садқаи ин нони ҷавину гандум. аввало арзу сипоси худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва кулли он шахсоне ки моро ба ин зебоманзар яъне Сафедара овардан мерасонам, зеро онҳо намегузоранд мо ятимон танҳоиро эҳсос намоем ва тасаввуроти ман аз ин манзараи зебо яъне Сафедара ба ман тасаввуроти дигар бахшид, яъне рӯҳи илҳоми тоза бахшид ва ба ман бениҳоят писанд омад ва дидам ки ба Тоҷикистони азизи ман чӣ қадар сайёҳ меояд ва чӣ гуна манзараҳои зебо дорад. мо имрӯз як гурӯҳ ҷавондухтарҳо аз ноҳияи Данғара ба мавзеи хушманзараи Сафедара омадаем. мо миннатдории худро аввало ба пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро баён мекунем ки мо ятимони кул ҳастем. онҳо моро дастгирӣ мекунанд, ҳамчун фарзанди худ нигаҳдорӣ мекунанд дар ҳама фасл. инчунин миннатдории худро ба ҳама онҳое ки ба мо кӯмак карданд то мо ба ин ҷо биёем, як тасаввурати хуб гирем, миннатдории худро ба ҳамаи онҳо мерасонем. онҳо ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дастгириҳои пайваста изҳори миннатдорӣ намуда иброз доштанд ки ҳамчун донишманд ба воя расида бо эҳтирому арзшгузорӣ ба арзишҳои миллӣ дар пойдории истиқлолияти давлатӣ ва рушду пешрафти минбаъдаи мамлакат саҳми арзанда мегузоранд.
тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо сафари мо дар ин манзараи бисёр ҳам дилоро, манзараи бисёр ҳам дидани боб ба анҷом мерасад. пас аз тамошо ва сайру саёҳати ин мавзеи зебову дилоро онҳо ба худ як ҷаҳон хотироти нек бардошта бо шодию нишод ва хурсандии беандоза саёҳати худро ба анҷом расониданд. сипас дар идомаи сафар бо ташаббуси шуъбаи рушди сайёҳӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дар шаҳри Душанбе барои онҳо дастархон ороста хӯроки нисфирӯзӣ дода шуд. ҳамаи он ятимоне ки дар ин сафари сайёҳӣ иштирок доштанд бо таманниёти нек миннатдории худро нисбат ба ин иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва ҳамаи ташкилкунандагони ин чорабинӣ баён намуданд. кӯдакон дар навбати худ ваъда доданд ки дастуру маслиҳатҳои падаронаи пешвои муаззами миллатро дар бораи аз бар намудани илмҳои замони муосир сармашқи фаъолияти рӯзмарраи худ қарор дода, оянда ҳамчун ватандори асил ба воя мерасанд ва саҳми худро дар боз ҳам гулгулшукуфон гардонидани Тоҷикистони соҳиби истиқлол мегузоранд. зеро онҳо худро дар зери сиёсати иҷтимоии роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат ҳеҷ гоҳ танҳо эҳсос намекунанду пуштибони ҳақиқии худро доранд. тамошобинони гиромӣ, бори дигар хотиррасон мекунем ки бо дастгирии шуъбаи рушди сайёҳии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон як гурӯҳ ҷавонони ятими кул ба истироҳатгоҳи Сафеддара барои сайру саёҳат сафарбар шуда буданд. таҳти як суруди ҷавонӣ бародари азизи мо Хаёмҷон Маҳмадаминов ки устоди донишгоҳи давлатии Данғара ҳастанд ва дар ин сафари сайёҳӣ бо мо ҳамроҳ буданд, ҳамсафар буданд. биёед таҳти як суруди бародари азизи мо Хаёмҷон сафари сайёҳии хешро ҳусни анҷом бибахшем. زبانی